ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад барои шумо. оғоз мекунем видеои имрӯзара. касе ки мисол корвон рафта ки боша наравед, рӯзои ҷумъа корвон сари тарнияй ва дигар рӯзои ҳафта кор мекунад. марҳамат бинед намино ҳамаш доинган, доингои фасон, нигиндор. нархошон 110 сомон, нархи 3 метраш. ина кадом намудеш дар корай бинависед. ино нархи донашай, касе ки мисол опт мегира бо арзон мешава. доставка доремо. видеора ма аз корвон тарафи пажарка ноливои дарвоза якум рият ба навор гирифтагием. агар касе дар тоҷикистон бошад, хоҳиши омада гирифтан дошта боша, марҳамат ба ҳанамин суроғае ки ман ҳозир бар шумо номбар кардам, метавонед омада харидорӣ намоед. бисёр гулои ҳар хела дошт, гулои хушро дошт. хостум барои шумо нишон диҳам, барое ки доинга нағз харидорӣ мекунанд. бисёриё дӯст медоранд паплини доинга. шояд ки ҳозир ягон кас савол тиҳад ки доингуш чӣ фарқ дорад. паплини доинг и паплини ҳам мулоимай, ҳам хушрӯвай. марҳамат вай надорада, шох нестай, бешолкай. нами нигиндорои фасон ҳамаш нархшон, нархи донаш 110 сомонияй. ина касое ки гули майда мехоҳанд, гули калон мехоҳанд, ҳамаш ҳастай. ҳама рангаш ҳаст. хоҳишмандо метавонед интихоб кунед. ҳозир бисёр ҷода дизайнерски сангҳо шидагиай, барои ҳамун санги ҳам хеле дождику санги нами хеле вая 3D-ра ёфтанаш қийтаракай. ҳозир як нуқтаи савдо омадам ки ҳам хеле доштиян, барои вай ба навор гирифта пешниҳоди шумо гардонида истодаам. тамошо кунед.